ба праваҳои расистӣ иваз бикунанд. қабул ки карданд, баъд мерен пулша пардохт мекунен. шуғли аҳолӣ бирен як бор даниёи худтона проверка кунен. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. мо тасмим гирифтем ки имрӯз як информатсияи муҳима ба маълумоти шумо бирасонем барои иваз кардани праваҳои тоҷикӣ ба праваҳои расистӣ. ин қонун бигем нав шудагие, мумкин баъзе нафарат хабардор бошӣ, баъзе нафарат не. Лайк монен, бо диққат гӯш кунед. ва инчунин касое ки мехоҳен фаҳмидан номи шумо дар реестр, яъне номи шумо дар таҳти назоратшавандаҳои Федератсияи Русия бидан ё набиданша хоҳен фаҳмидан, номери WhatsApp да бинависонен, яъне ки проверка мекунад ҳамун 630 000 ки номаш таҳти назорат да ҳастай. ҳо мавзӯи асосии имрӯзаи мо. Тақрибан як 7-8 моҳ пеш як пешниҳоде шидагӣ буд аз ҷониби Думаи давлатии Русия ки тамоми шаҳрвандои хориҷие ки дар Федератсияи Русия қарор мегиранд ва кору фаъолият мекунанд, бояд ки праваҳои миллии худшона ба праваҳои расистӣ иваз бикунанд ва муҳлат додагӣ буданд то рӯзи 1 апрели соли 2025. Аллакай ба рӯзи 1 апрела бигем ӯ қадар вақти намондай. Якни моҳ вақт мондагиай ва шумо метавонед ки аз ҳозир рафта барои кору фаъолият кардани худтон, барои осон кардани мушкилии худтон муроҷиат кунед, мақсад праваи миллии худтона ба праваи расистӣ иваз бикунед. Яъне дар праваи тоҷикӣ чӣ собиқаи корие ҳастай, чизе ки ҳаст дар праваи расистӣ гузаронида мешавад. Агар шумо ҳеҷ кора накунед, ҳеҷ чиза накунед, аллакай аз моҳи апрел шурӯъ карда ба праваҳои миллӣ дигар кору фаъолият кардан намемонанд. ин на танҳо барои шаҳрвандои тоҷик дахл дорад, балки барои тамоми шаҳрвандои хориҷие ки дар Федератсияи Русия кору фаъолият мекунанд, мисол ронанда ҳастанд ё ягон микроавтобус ҳай мекунанд ё дигар корҳо. Мақсади гап ки аз 1 апрел тамоми нафарҳо бояд ки ба праваи расистӣ гаштугузор кунанд ва кору фаъолият кунанд. ин қонун шидагӣ ҳаст аллакай ва муҳлати охир то апрел мебошад. ба ҳамин хотир ба назар бигиред ва аз пайи ҳалли корои худтон шавед. акнун комментарияҳои шуморо мехонем, ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо границаи Қазоқистон хоҳед сафар кунед, номерошон мебирояд, занг занед, аз дари хонатон меоянд, границаи Қазоқистон мебаранд. Ҷураев нависондай. ба хизмати алтернативӣ маълумоти пурра медодем. Пешакир раҳмат. нафарое ки мехоҳед хизмати алтернативӣ кунед, яъне ки шумо рафта ба комиссарияти ҳарбии ҷои худтон муроҷиат мекунед ва шуморо номнавис мекунанд. қабул ки карданд, баъд мерен пулша пардохт мекунед дар суратҳисоби амонатбонк ва рафта як моҳ дарсҳои ҳарбӣ мехонед, баъди як моҳ мисол ҳуҷҷата дастрас мекунед. Шерзод нависондай. Ассалому алайкум рад. ман печати Туркия дорам. Россия равам. Мешавад омадан ма 3 моҳ шид. бале мешавад. Туркия рафтантон сабабаш мисол вақте ки мепурсанд чотка ясна фаҳмонда битонед, ягон мушкилӣ намешавад бародари азиз. Рабонӣ нависондай. Ассалому алайкум акаи Сорбон. рӯзи 12 январ билет доштам аэропорт Домодедово. телефонҳоро кофтан, ягон ши наёфтанд. 2 сутка маҳкам карданд. 14 числа гардонданд. ҳамира мефаҳмондем. раҳмат барои ответ медодантон. бародари азиз, мо дар видеоҳомон мегӯем ки мардумам мегардонанд, бо дар комментарияҳо баъзе аблаҳову бадбахтҳое ҳастанд ки мегӯянд ҳама тинҷай, ҳеҷ кара ҳечӣ намегӯянд. лекин дар ҳақиқат тафтиш ҳаст, рейд ҳастай. доим мегӯем ки боэҳтиёт бошед. ва боз як чизи дигаре ки бе ягон причинарам мегиранд мегардонанд аз рейс. бисёри нафарҳо дуюмбора попитка кардагиянд, баъд иҷозатшон додагиянд ки вориди Россия шаванд. ва шумо аз ҳама хубаш барои дуюмбора рафтан шуғли аҳолӣ бирен як бор даниёи худтона проверка кунед, баъд сафар кунед. мақсади гап агар рафтанӣ бошед. боз як нафари дигар нависондай. ман моҳи 12 август 27 мешавам. мара намебаранд призови тирамоҳӣ. баҳорӣ да даъват мекунанд ва тирамоҳӣ да озод ҳастӣ, агар ки дар баҳорӣ сафарбар нашавӣ. смех нависондай. ассалому алайкум ака. бо шумо алоқа гирам мешавад, масалан WhatsApp. ба ман дар ҳамин ҷа бинавис дар комментария чӣ саволе дорӣ, чӣ пешниҳоде дорӣ, ҳамин ҷада суҳбат мекунем бародар. як нафари дигар нависондай. ака барои наворҳо раҳмат. як савол дорам. як писар хизмат меравад ё не? яка писарҳо аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастанд бародар. як нафари дигар нависондай. ассалому алайкум. хизмати алтернативӣ як моҳа кай сар мешавад? пеш аз призов. мо доим мегӯем ки пеш аз призов бирен муроҷиат кунед. яъне шумо просто рафта наметавонед унҷа худтона ба қайд монед, бирен хизмати алтернативӣ кунед.
шуморо ба қайд мегиранд, қабул мекунанд, пул меспорем. Нурова нависондаи. Салом акаи Сорбон. Ма 4 списка даем. Тоҷикистон равум чӣ мешавад? 120,000. 120,000 5 февралда муҳлаташ ба охир расидагӣ. То 5 феврала вақт доданд ки бароин аз Россия. Агар ки набароин мисол қапида депортатсия мекунанд. ҳозир ягон чӣ гуфта наметонем. Мисол аз тақдиртон мебинен ин чиза. ба ҳамин хотир ҳар чизе ки мегем агар мисол амал кунен ба фоидаи хитон мешавад. Амал накунен бо зарари хитон мешавад. Бо эҳтиёт бошен ҳама вақт. Зиндаву сарбаланд бошен. То видеоҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com